First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Салом бинадои азиз, ин як рубрика, як саҳифаи нав дар саҳифаи таҷфикс аст ва умедворам ки шавқовар аст. Хуб, мақсад сабти ҳаракат дар роҳ ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аст. мушоҳида мешавад ки аксарияти ронандаҳое ки дар роҳҳо махсусан дар душанбе ҳаракат мекунанд ба оддитарин қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намекунанд. Ва мо ҳар сари чанд вақт аз кӯчаҳои гуногуни ин шаҳр ҳамин гуна гузоришҳоро барои шумо пешниҳод мекунем ва мо махсус сини рақами мошинҳоро инҷо мепӯшонем ва мақсад яъне ки нишон додани рақами мошин нест, мақсад нишон додани тарзи дурусти ҳаракат дар роҳҳо аст. новобаста аз он ки тамғаи мошини шумо чӣ гуна аст, новобаста аз он ки мавқеи иҷтимоии шумо чӣ гуна аст, куҷо кору вазифа ва ё масъулияте доред, вақте ки шумо ба роҳ мебароед, новобаста ҳатто ба қимати ё арзиши мошинатон шумо иштирокчии ҳаракат дар роҳҳо ҳастед, ё ба ҳайси пиёдагар ё ба ҳайси ронанда, ва шумо вазифадор ҳастед ки қоидаҳои роҳро, қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя кунед. хуб, ва паҳлӯҳои муҳим, паҳлӯҳои асосӣ фикр мекунам ки дар мактабҳои ронандагӣ омӯзонида мешаванд ва таҷриба, яъне дар роҳ ҳаракат кардан боз бисёр чизҳоро барои шумо рӯшан мекунад. хуб, чизе аз ҳама муҳиме ки масалан мошине ки пештар, мошини ранги сиёҳдоштаи пештар анҷом дод ин аст ки ҳангоми аз ин қатор ба қатори дигар гузаштан, яъне чароғаки тарафгардиро фаъол намекунанд. ҳатто агар шумо дар роҳҳои миёни деҳаатон ҳам ҳаракат карда истода бошед, шумо уҳдадор ҳастед ки ҳангоми ба як тараф гаштан бояд чарғоки тарафгардиро камакак пештар бояд фаъол кунед. ман ҳамеша бо шӯхӣ дар эфирам мегӯям ки ин пули барқ барои ин сарф намешавад ва шумо ин корро чанд метр пештар аз гардиш анҷом бидиҳед, то нафаре ки баъди шумо ҳаракат дорад тавонад ки ҳисоб тавонад ки масалан ба хулосае биёяд ки ба кадом қатор бояд гузарад. хуб, мо дар хиёбони Садриддин Айнӣ ҳаракат дорем аз километри 9 ба маркази шаҳр ва ҳоло ба ҳар сурат кадом як қоидавайронкунии ҷиддӣ ба чашм нарасида, вале фикр мекунам ки камакак бадтар мо албатта шоҳиди он хоҳем шуд. мебинед мошини боркаш ҳарду яъне ки сигналҳои садамавиро ё чароғҳои садамавиро фаъол кардааст ва баъзан мушоҳида мешавад ки мардум махсус барои салом алейк, барои намедонам кадом коре дар миёни роҳ меистанд, ё ронандаҳои таксӣ масалан дар миёни роҳ меистанд ва мехоҳанд ки касеро савор кунанд ва ҳамон яъне ки аварийка ё ҳамон сигналҳои садамавиро, чароғҳои садамавиро фурӯзон мекунанд. ин ба назари оддиам маълум аст ки акнун онҳо ба кадом як ҳолати садама гирифтор нашуданд, дучор нашуданд. онҳо фақат мехоҳанд ки дар роҳ истоданро бо ҳамон сигнали садамавӣ гӯё ки пӯшонанд. яъне маълум аст ки ин дурӯғ аст ва маълум аст ки мошинҳое ки аз пушти онҳо меоянд ба ин чиз албатта бовар намекунанд. масалан нигоҳ кунед, мошини ронандагӣ, мошини мусофиркаш сабқат аз он тарафе ки масалан оли мошини мусофиркаш сабқат карда истодааст комилан маън аст, мумкин нест аз он тараф сабқат кардан. ина дар роҳи гузаргоҳи рӯизаминӣ шумо шоҳид будед ки чӣ хел мошинҳо мегузаштанд ва ҳис кардед ки мусофирон ҳатто даст пеши бар изҳори сипос ҳам мекунанд, ҳарчанд бояд онҳо ин корро накунанд. вазифаи ронанда, уҳдадории ронанда ҳамин аст ки дар гузаргоҳи рӯизаминӣ биистад. шумо мушоҳида кардед чанд мошине ки пеш аз мо гузаштанд, онҳо ин корро накарданд. хуб, ҳаракати мо идома дорад. мо наздиктар меоем ба марказ. бубинед, чизе аз ҳама муҳим ин таваҷҷӯҳ ба чароғак аст ва ман бисёр мушоҳида мекунам ки аксарияти ронандаҳои мо вақте ки чароғак дар 3-4 сония мондааст ҳаракат мекунанд, ҳатто дар 2 сония онҳо кӯшиш мекунанд ки ҳаракат кунанд.
аммо варианти аз ҳама дуруст ба хотире ки тамбашавӣ мошино рух надиҳад. Вақте ки 3-4 сония аст шумо биистед, тамом, шумо 3-4 дақиқа шояд дертар ба ҷое мерасед ё 1 дақиқа дертар ба ҷое мерасед, ба ҷое ки рафта истодед. Ин ба ҳар сурат беҳтар аст нисбат ба он ки шумо бо қоидаи ҳаракат дароро вайрон кунед ва дар чароғаки зард бигзаред, ҳолатҳои баҳсӣ ба миён биёяд. варианти хуб ин аст ки шумо дар 3-4 ё 5 соние ки ҳаст, масалан ҳамеша 4-5 сония агар мондааст, ман қарор мекунам меистам дар назди чароғак ва ин вариант хубтар аст ва беҳтар аст. баъзе гузаргоҳҳои мо, баъзе чораҳои мо хеле дароз ҳастанд ва шумо ҳатто дар 5-6 сония ҳам агар онҷо мегузаред, қоидаи ҳараката яъне ки дар миёни роҳ мемонед, зеро ки мошинҳои дигар шояд ки оҳиста ҳаракат мекунанд ва шояд тамбашавии мошинҳо аст. барои ҳамин ҳар як ронанда худаш метавонад ки ин ҳолатҳоро танзим кунад. барои мисол бибинед 10 сония 9 сония имкони гузаштан ҳаст. ин мошине ки навакак шумо дар чораҳа шумо дидед, ин камакак нодурусттар дар миёни чораҳа буд. ва вақте ки шумо масалан ба тарафи чап гаштанӣ ҳастед, чарвак тарафгардия бояд фаъол кунед ва ҳеҷ шарт нест ки шумо чархҳои мошинатонро чанд дараҷа тоб бидиҳед. баъзеҳоро мебинед дар роҳҳо масалан меистанд барои ба тарафи чап гаштан дар қатори дуюм ё сеюм ва роли мошина тоб медиҳанд, чархҳои мошина тоб медиҳанд ба чанд дараҷа ки ин барои гузаштани мошинои дигар хатар эҷод мекунад. тартиби қатори сеюм, масалан агар шумо ба тарафи рост гаштанӣ ҳастед, хеле барвақттар бояд ки чароғаки тарафгардиро фаъол кунед. хуб, мо аз кадом тараф метавонем сабқат кунем? Масалан аз тарафи дасти рост комилан мо наметавонем сабқат кунем, ғайр аз як ҳолат, вақте ки мошини пештар аз мо ба тарафи дасти чап гаштанӣ ҳаст, агар мо он вақт метавонем аз тарафи дасти рост сабқат кунем. дигар ҳамеша мо сабқатро бояд аз тарафи дасти чап кунем ба ин тартиб. ин гуно чароғаки тарафгардӣ мо фаъол аст ва баъде ки сабқат тамом шуд мо чароғаки хомӯш мекунем. ва яъне ки фақат дар як ҳолат аз тарафи дасти рост сабқат кардан мумкин аст ва мо ҳолата ман барои шумо аллакай гуфтам. як сабаби тамбашавии роҳу ҳолатҳои ногувор ин масалан роҳҳоро надонистани ронандаҳо аст. масалан ронандаҳо намедонанд ки кадом роҳ наздиктар аст, бо кадом кӯчаҳо роҳ аст. фақат роҳҳои асосиро аксарият медонанд ва тамом. ва вақте ки шумо масалан оли мо ба хиёбони дӯстии халқҳо ворид шуданӣ ҳастем, ман аллакай аз ҳоло чароғаки тарафгардии ман фаъол аст. ман аз ҳоло агар бояд ба қатори якум аввал бигзарем, ба қатори якум ва баъд ворид мешавем ба хиёбони дӯстии халқҳо. мо оли дар буриши кӯчаи айни ва дӯстии халқҳо ҳастем. чароғаки тарафгардии ман фаъол аст аллакай. мо ина ворид шудем ба хиёбони дӯстии халқҳо. яъне баъзеҳо масалан худи чароғаки тарафгардиву аз ин қатор ба ин қатор фурӯзон кардани ё фаъол кардани он як чизи шояд нозарур ҳисоб мекунанд ва бояд гӯем ки дар мошин ягон чиз нозарур ё нодаркор нест. бубинед ин чораҳам бисёр дароз аст ва дар 5-6 сония масалан убур кардани чораҳа имконнопазир аст. барои ҳамин беҳтар аст ки дар 4-5 сония ки масалан фаъол нашавад шумо биистед. хуб, умедворам ки чанд ишора дар нашри аввал барои шумо пешниҳод шуд ва ман барои ҳамаи шумо роҳи сафеди бехатар орзу мекунам ва умедворам ки мо дар нашрҳои дигар, дар гузоришҳои дигарамон бо истифода аз ҳамин тартиб баъзе мушкили вобаста ба роҳу нақлиётро якҷоя ҳал хоҳем кард ва кӯшиш мекунем ки ҳаракати мо бехатар бошад. роҳи сафед барои ҳамаатон орзу дорам. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired
tired of the way that things have been. Oh, ooh.